шояд ману ту дар тӯи шавкат дили аросакҳоямонро ёбем. фарзандонамон издивоҷ мекунанд, мо хабар надорем. албатта дар қазияи духтарон ман тормоз ҳастам, вале ба фикрат дар ин тӯй ин амр ҳал мешуда бошад. ассалом, тӯй ҳаст? тӯи кӣ? оне ки бародаронаш дар ин ҷо аз бесанӣ азоб мекашанду худаш пинҳонӣ тӯй мекунад дӯсти мо нест. агар мо ба тӯй равем, баъд оча калонамонро нишон медиҳад. ӯ дуғои мо нишон медиҳад, тамоми гузаштагонамонро нишон додааст. Шавкат Ялемдор ки аст? манам бародар. Манам. На, ӯ манам. шавкат қисмати навбатиашро пагоҳ соати 20 дар ютуб канали Нурангез филм тариқи VPN тамошо кунед.